ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, мараман сурат маълумота дар WhatsApp имои экранбуда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор ҳастанд мошиное ки рӯй карданд: Volkswagen Passat, трактори T28, VAZ-2100 мошинои советские, Opel Astra F Caravan дар простоюш, Opel Astra G Hatchback, Opel Astra G Caravan азиз ва Opel Zafira бо нархҳои арзон ва Daewoo Nexi ва Mercedes ва дигар мошино қабул кардем ки бо нархҳои арзон. шумо дам агар ягон мошини хона, замин, квартира боша барои реклама кардан, марамад дар рақамҳои WhatsApp экранбуда рӯй кунем. дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. ва курси имрӯза бошад 121 сомонӣ аст ки мо бошад навори имза расад мекунем то охираш тамошо кунем. марамад рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузифи хэтчбек молодёжный срочно, соли барои 1996, суифориш газ бензин, объем мотори 1.6 литри простой, коробкаш механика, сайстари мошин бадрон чётка. мошин 4 та баллон пачка, ходовой кардаи, краска нав, чихолакои нав, общем мошин соза. нархи мошина мега 32000 мега срочно сум дар кора бо камтар муомила мекунем. бисёри бад не камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар пеши бозор да метавонен мошина омода бинен. дӯстон азиз, срочна. якумаш рақамҳои мегафон 10-77, дуюмаш рақамҳои TCL 10-75, ишда WhatsApp дора. кадоми то ки мехарем мошинча срочна бо ягон сум муомила мешавад. 96 краскаш нав 32000 камтар муомила мешавад. бештар маълумотои пурра ва аниш аз рақамҳо гирем. мошин ҳамин дуруни шаҳр дагаштагиай. марамад занг занен. лайкора занен, фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дуюм трактори фурӯшӣ. трактори T28 аст ки ҳолати хуби техникӣ дорад ки хеле ки даст як одамда гаштесай. баллонош мегад 70%, трактор мега суда мега сон азиз, яъне ки ҳолати хуби техникӣ дорад. нархаш мега 20000 сомонӣ аст, бо мегад арзон мекунем срочна. трактор T28 баллонош 70%, трактор суд нархш 20000 сомонӣ аст, муомила дорад, қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомида. срочна мега сум дар кора арзон метиҳем. рақамҳои мегафони ҳисобшон ахира 83 кадом то ки мехарен занг занен бештар маълумот чагир. ихе нархуда редки меғалта бо ҳамирам ягон сум арзон кардан метавонем мега срочна сум дар кора. марама шахсоне ки бисёр дар комментар наст ки мақсад тракторои T28 монем на баъри шумо заказ кардагитон ва нархи арзон метавонед занг занед маълумотша бо гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Volkswagen Passat аст ки соли барои 1997, суифориш газ бензин, объем мотори 1.8 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега 4 та баллон мега 70%, ходовой кардаги дӯстон азиз, чихоло задаги аст, мошин созай, ҳуҷҷатош бучидаги. нархи мошина мега 25000 мегем бо муомила мекунем ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Клобда. 25 та муомила савдош дар назди капоти мошин ва вариантҳои алиша мешавад ба ягон Opel Caravan кади боша мегад алиш мекунем. фақат Opel Caravan дӯстон азиз соз боша мегад алиш мекунем, уша маслиҳат мекунем. хоб кадомтон агар ки ин мақсад ки Volkswagen мехарен, рақамҳошон аст: якумаш мегафон дастӣ ахираш 02, дуюмаш рақамҳои расӣ ахираш 08, WhatsApp дорад. бештар маълумотша аз рақамҳошон гирен. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон маҳсулот чизе ки барои реклама кардан бошад, марамад дар рақамҳои WhatsApp мо рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкора занед, фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузифи Caravan, соли барои 1996, суифориш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега соз. мошин яксола ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз. мошин бензини холия мега дӯстон азиз ки мақсад ки мошин соз. баллон мега зимни нав ва ледни задаги аст, пачка. мошин общин 100% на чихолакои қиматҳо задаги аст, салоншам тоза, мошин мега чётка. мошин мега айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз. мошин мошини ғарбе ки ҳамаи 10 рӯз ҳозираша дар Душанбе аст, метавонед ки мошина дар Душанбе бинен. нархи мошин 40000 сомон аст, бо муомила дорад. 4 дискавокои фасон, салон тоза, мошин мега ҳамин кардаги ки девонаи бадаи мошин хеле ки
дасти як одамда гаштесае мошин мегӯяд мақсад ки ягон хеле камбудӣ надорад ягон мақсад ки хеле ремонталаб мотори хеле коро намекунед нархи мошин 40,000 аст муомилаи хуб дорад якумаш рақамҳои вавилон дасти ахираш 10 дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 60 ва сеюмаш рақамҳои Россия ахираш 81 WhatsApp дорад метавонед бештар маълумот чакре ҳуҷҷат балон пачка ҳамаш қоидавӣ бештар маълумотои пурра аз рақамашон мошинча мегӯяд стоитай яъне ки тозаи бадай бештар маълумотша баромад худо гиред мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ ваз 21099 ҳастае ки мошинои советски молодёжни соли 2006-2003 сол ҳастае ки суифореш бензини холӣ объем мотори 1.6 инжектора коробкаш механика сайстари мошин мега сода чоткай мошин мега созай як сола ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз аккумулятораш мегад пачкай 4 та балон мегад 90 дӯстон азиз мошин дӯстон азиз як мақсад ки як краска задан аст дига ама 100% камтар хелак пишухтага мехоҳин меки нахоҳин ягон кор намекунед корш фақат як краска задан дига амаш кардага мошин ҳамаш мега сода чизои заводской шай нархи мошина мега 15000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадон дӯстон яъне ки московскида ҳамадонӣ 15 доллар аст бо муомилаи хуб дорад якумаш рақамҳои мегафон дасти тоҷикистон ахираш 54 дуюмаш рақамҳои Россия дасти ахираш 20 WhatsApp дорад кадоми шумо ки мехаред занг занед бештар маълумот чакед мошин мега тозакай бе ягон мақсад ки минус хоб ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳам агар шумо дар мошини фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои реклама карда бошад марамат рӯй кунем реклама мекунем лайкҳоро занед фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra J ҳастае ки дар кузови хетчбек соли 2006-1999 суифореш газ бензин объем мотори 1.6 литра коробкаш механика сайстари мошин мега чоткай мошин мега 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз мотораш мега 1.6 прасои дӯстон азиз ҳолаташ мега созай балон нав хадавои нав дӯстон азиз ва дискаҳои фасон мошин обшим чоткай нархи мошина мега 45 та мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтарда 45000 сомон аст бо муомилаи хуби хуб дорад мошин дар дунё ами шар гаштага тоқа суми холӣ алиш намешавад мотор экономни простой 6 моҳи дига ҳуҷҷат балон дӯстон азиз нав дискаҳои заводской салон тоза дӯстон азиз ва хадавоишам навай 99 солае ки уже 10000 мисол мехӯрад нархаш 45 та арзон бо ҳамирам муомилаи хуб мегад мекунем мошина метавонед дар шаҳри бохтар омада бинен рақамҳошон мегафонай кор мекунад ва WhatsApp ҳам дорам марамат дӯстон азиз метавонед мошинчара успед карда савдо карда гиред срочно марамат занг занед мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Vectra C дӯстон азиз Opel Vectra C ҳастае ки солои нав соли 2006-2002 сол ҳастае ки суифореш бензини холӣ объем мотори 8 литра коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин электропакет кондитсионери светои серебристи обшим балоношам ҳолати кория нархи мошин мега срочна арзона бо ҳамира мега дӯстон азиз срочна сумака бо ҳамирам арзон карда метиҳем 37000 сомон аст бо мақсад ки муомила дорад ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи абдурахмони ҷомида 37000 бо муомила дорад дӯстон азиз рақамошон якумаш Тисел дасти ахираш 93 дуюмаш рақамҳои Россия дасти ахираш 64 WhatsApp дорад сурат мошинча мега чотка дар навора маълума ки чихе мошин тозакай нархшам 37 бо муомила дорад кадоми шумо ки мехаред занг занед бештар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред марамат занг занед агар шумо дар чунин мошини фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама карда боша марамат рӯй кунед реклама мекунем лайкҳоро занед фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунед мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra J ҳастае ки дар кузови караван универсал соли 2006-1999 суифореш газ бензин дӯстон азиз газша мега нав задаги мошин мегад бензини холӣ ки гаштагӣ буд газша мега нав часпондаем мотор дӯстон азиз 1.6 простой мотор мегад вагон мега нав задаги аст мошин вагон мотор дорад ҳуҷҷатҳои мошин буд шудага коробкаш механика немхали свето дӯстон азиз балоншам пачка астай салоншам тозакай обши мошин мегад беҳтарин ҳолат дай 99 мисол уже 2000 мисол мехӯрад бензини холӣ нав газ задагӣ мотору вагон обши мошин балон пачка истиш ҳамаш созае нархи мошина мега 50000 мега бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румида дӯстон яъне ки калхозо бода мешавад територияи бохтар 50000 сомон аст муомилаи хуб дорад Opel Astra J ки хел нархуда ред ки меғалтад
خب پراموی مگافونی صاحب شدن که پراموی رقمشون کار میکنند و در رقمشون واتساپ مدارن که از همه خوبش در همین رقمشون پراموی زنگ زنه که در جاشون کامتر سیاس بیزی بای اویدی واتساپ مشکلی کامتر میتونه که در رقمشون زنگ زنن معلوماتی پورا شگیری ماشین چه میگه چوتکای توزاکای ماشین میگه خیلی دستی است دوستان عزیز هم خیلی معلوماتو گرفته مصاحبشون خب کدام تو که میخرین زنگ زنه بیشتر معلومات شگیری سروشن ارزون کردن میتونه میگه صاحبشون میگذاریم با نهم ماشین فروشی دایوون نکسیا است دوستان عزیز که سال برویشش 2000 سال است که سویش فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробкаш механикай ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار داره ماشین دوستان عزیز 2000 سال ممکنه که ازبکی باشه خیلی معلومات صاحبش 2000 پیشکش کرده ماشین خیلی سالونش هم توضیح کردم خیلی سویتوی مقصد که زلاتیستیای نرخ ماشین میگه 9000 سومون است با معامله و میگه میشود و ماشین این حال قرار داره در نوعی فرخورده 9000 сомон муомила савдош дар назди капоти мошин хоб рақамошро раста мегафон кадом то ки мехарен занг занем бештар маълумотша гирен ва агар шумо дар ягон мошини фурӯши хона заин боша маромат дар рақамҳои 885 1220 ватсап дора маромат рӯи калма мекунем агар шумо мошин харид бошен дар комментария нависед мо мошинои шумо гуфтагира аз видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Zafira ҳастае ки бо нархи арзон срочна ҳозир маълумотша мегӯем соли бароишаш 1999 ҳастае ки 2000 ҳисоб мехӯрад сӯзишвориш бензини холӣ объем мотора 6 литри простой коробкаш механикаи мошин мека дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин хай краскаш насуд аст хай опшим як полировкаш кунем бо рӯшантар мешавад мошин опшин сайсанои зур нестай средния бигам мешавад нархи мошин мега 33000 сомон аст дӯстон азиз бо хай муомилаш камтар мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостони дӯстон азиз шаҳри хуҷанди бостони 33000 муомила дорад илтимос мега беҳуда занг назанед фақат харидори аниқ ва мошин мега суми холия алиш палиш намешавад мошин хай камтар хеле расход дора опшин камтар расход мекунем мошинча созае рақамҳои соҳибшон аст TCL кадом то агар харидори аниқи бошен бештар маълумот агар фақат харидоро беҳуда мегад занг назанед ягон мошин боша барои реклама кардан баромад рӯи реклама мекунем ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда